ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳамрализода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳамрализода Фарух Маҳмуд бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка озод намудани Салим Фарҳод мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Салим Фарҳод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Қодирзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қодирзода Саъди Сангинмурод раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка таъин намудани Ҳамрализода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳамрализода Фарух Маҳмуд сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳалимзод Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳалимзод Абдураҳмон Достӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҷон Маҳмадова Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҷон Маҳмадова Меҳринамо Худододовна бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори хазинаи сарватҳои давлатӣ назди Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Султонзода Зебонисо Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Султонзода Зебонисо бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори хазинаи сарватҳои давлатӣ назди Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳаётзода Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Айронавигатсия озод намудани Шамбиев
ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шамбиев Алишер Александрович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори иҷроияи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе озод намудани Мирзоев. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирзоев Сайъало Ҳабибуллоевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори иҷроияи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори саридораи ҳифзи сирри давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Авазов. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Авазов Усмон Бобоевич аз вазифаи муовини якуми сардори саридораи ҳифзи сирри давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ озод намудани Саъдуллоев. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саъдуллоев Ҳабибулло Наимович бинобар вафоташ аз вазифаи директори муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Юсуфзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Юсуфзода Абдуҷаббор Ғайратшоҳ директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Рукмина Сафар муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи директори хазинаи сарватҳои давлатии назди вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарализода Фаррух Маҳмадҷон директори хазинаи сарватҳои давлатии назди ҳукумати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи директори иҷроияи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе таъин намудани Ғаниев. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ғаниев Рустам Ғафурович директори иҷроияи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Юсуфзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Юсуфзода Юсуфҷони Сангаҳмад муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2020 дар бораи муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия таъин намудани Шодмонбекзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шодмонбекзода Даврон Шодбонбек муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Қодирзода Саъди Сангинмурод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини роҳбари Дастгоҳи иҷроияи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад.
Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Хайруллоев Тоҳир Шералиевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи машваратчии шуъбаи амнияти мудофиавии дастгоҳи шӯрои амниятии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзозода Суннатулло Сироҷиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуфзода Юсуфҷони Сангаҳмад бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи машваратчии калон сардори шуъбаи амнияти мудофиавии дастгоҳи шӯрои амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Сайдализода Фозил Сайдалӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Азиззода Алимардон Шоимардон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати кишоварзӣ ва ҳифзи муҳити зисти дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Баҳодур Бобомурод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати робитаҳои хориҷии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Олимзода Суҳроб Хоҷа бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати робитаҳои хориҷии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон муовини якуми роҳбари Дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳалимзод Абдураҳмон Достӣ муовини роҳбари Дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Карим Абдураҳим мушовири бахши ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Ғанизода Шӯҳрат Абдулмаҷид сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Парвиз сардори раёсати робитаҳои хориҷии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Сабурзода Мирзодавлат Абдолӣ сардори раёсати кишоварзӣ ва ҳифзи муҳити зисти дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Амирзода Пайрав Ҳасан муовини сардори раёсати робитаҳои хориҷии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 декабри соли 2020.
امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان خالزاده کرام‌الدین کمال‌الدین مуовини сардори раёсати кишоварзӣ ва ҳифзи муҳити зисти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри душанбе 4 декабри соли 2020. امر президенти ҷумҳурии тоҷикистон гадоализода парвиз муовини сардори раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри душанбе 4 декабри соли 2020. امر президенти ҷумҳурии тоҷикистон Сайдализода Фозил Сайдалӣ машварачии калон сардори шуъбаи амнияти мудофиавии дастгоҳи шӯрои амнияти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри душанбе 4 декабри соли 2020. идомаи ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи платформаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ баргузор гардид. дар ҷаласа аз ҷумла лоиҳаҳои барномаҳои миёнамуҳлат ва стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба идоракунии хавфи офатҳои табиӣ барои солҳои 2019-2023 мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. ҷаласаи платформаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ таҳти раёсати раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва шарикони рушд иштирок доштанд. дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба маълумотдиҳӣ ва ҳисоботи вазорату идораҳо оид ба ташкил кардани чорабиниҳои пешгирии офатҳои табиӣ ва ғайра баррасӣ карда шуданд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳои пешгирикунандаро роҳандозӣ намуд, ки офатҳои табиӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ дар қиёс ба соли гузашта коҳиш ёфт. дар ҷаласа вобаста ба маблағгузории чорабиниҳо оид ба пешгирӣ ва хавфи ҳолатҳои фавқулода аз ҳисоби фонди пешбининамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иҷрои барномаҳои илмӣ, тадқиқотӣ ва илмию амалӣ оид ба пешгӯӣ ва паст кардани хавфи офатҳои табиӣ дар истифодабарӣ мавриди таҳлилу баррасӣ иштирокдорон қарор дода шуд. бо мақсади амалӣ намудани сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ намудан ва аз он ҷумла паст намудани хавфи офатҳои табиӣ имрӯз ин чорабинӣ баргузор гашт ва бояд зикр намуд, ки мақсади асосии баргузории чорабинии мазкур дар мадди аввал ин ҳамоҳангсозии вазорату идораҳо ва аз он ҷумла бори дигар иттилоъ намудани ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба он чорабиниҳое ки дар соли сипаришуда баргузор шуд мебошад. бояд зикр намуд, ки имрӯз дар чорабинӣ он масъалаҳое ки вобаста ҳастанд барои хавф намудани офатҳои табиӣ дар асоси стратегияи миллӣ оид ба коҳиши офатҳои табиӣ барои солҳои 2019-2030 низ амалӣ гашта истодааст ва албатта он ҳодисаҳои табиӣ ки дар ҳудуди мамлакати мо мешавад талаб мекунад, ки ҳамаи он вазорату идораҳое ки марбут ҳастанд барои бурдани ҳам корҳои пешгирикунанда ва ҳам бартарафсозӣ дар якҷоягӣ бояд ки муттаҳид шаванд ва барои боз ҳам беҳтар намудани вазъ яъне дар соли 2021 ва аз ҳама муҳимаш халқро аз ин гуна офатҳои табиӣ эмин нигоҳ доштан корҳоро боз ҳам ҷонноктар намоянд. ҷаласаи платформаи миллӣ оид ба паст кардани офатҳои табиӣ дар як сол 2 маротиба гузаронда шуда, иштирокчиён дастовардҳо, камбудиҳо ва роҳҳои ҳалли мушкилоти мавҷударо таҳлилу баррасӣ менамоянд. 93% масоҳати ҷумҳурии тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳад. ҷумҳурии тоҷикистон бо мавқеи ҷойгиршавии ҷуғрофӣ осебпазир буда, ҳамасола бо сабаби рух додани офатҳои табиӣ ба монанди фаромадани тарма, омадани сел ва ярз ба хоҷагии халқи мамлакат хисороти зиёди иқтисодӣ мерасонад. дар соли 2020 дар миқёси ҷумҳурӣ 199 ҳолати рух додани офатҳои табиӣ ба қайд гирифта шудааст, ки ин назар ба соли 2019 коҳиш ёфтааст. дар ҷумҳурии тоҷикистон барои паст кардани хавфи сар задани офатҳои табиӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда, сол ба сол ба ин масъала эътибори ҷиддӣ зоҳир карда мешавад. яке аз ин тадбирҳои муҳим ин таъсис додани платформаи миллӣ оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад. офатҳои табиие ки тамоми соли 2020 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба амал омаданд, бештар ба соҳаи кишоварзӣ, роҳҳои мошингар, иншооти обрасонӣ ва ғайра хисороти ҷиддӣ ворид сохтаанд. нуриддини қурбон, баҳодур қурбонзода, мақсади мақсад барои барномаи ахбор.
тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке аз кишварҳои татбиқкунандаи иқтисодиёти сабз маҳсуб ёфта аз лиҳози истифодаи манбаъҳои таҷдидшавандаи энергия дар қатори 6 мамлакати пешсафи сайёра қарор дорад. Дар давоми солҳои 1998-2013 дар шаҳру ноҳияҳои водии Рашт бо истифода аз маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 21 нерӯгоҳи барқи обии хурд бунёд карда шудааст. гузориши Дигули Маҳмуд. ساختمان نیروگاه‌های برقی آبی از موجود بودن ذخیره‌های آبی سرچشمه گرفته. شروع از سال 1998 کارهای ساختمانی در یک قطار ناحیه‌های منطقه رشت آغاز گردیده. مرحله به مرحله از حساب مبلغ‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر برنامه‌های سرمایه‌گذاری شریکان رشد 21 عدد نیروگاه‌های گوناگون اقتدار بنیاد گردیدند. در برابر این از روی برنامه پیشبینی شده حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری در ناحیه‌های کوهستان شماره نیروگاه‌های بنیاد شونده در سال‌های نزدیک به 57 عدد رسانیده می‌شود. تنها دوام سال‌های 2008 تا 2013 با استفاده از منبع‌های موجوده اقتدار نیروگاه‌های برقی آبی بنیاد شده بیش از 4 میگاوات را تشکیل نمود. تامین اهالی و دیگر ساحه‌های خواجگی خلق ناحیه‌های کوهستان با نیروی برق زمستان امساله در یک شبانه روز بیش از 441,000 کیلووات ساعت را تشکیل نموده. همزمان 6 عدد نیروگاه‌های برقی آبی منطقه با اقتدار پیشبینی شده فعالیت دارند. نیروگاه برقی آبی سنگیکر ناحیه رشت از جمله دستاوردهای استقلال انرژتیکی کشوری عزیزمان به شمار رفته. سهم این منبع نورآفرین در تامین اهالی شهرک نوآباد و مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی با نیروی برق خیلی هم نظررس می باشد. نیروگاه برقی آبی سنگیکر عین زمان وابسته با مجرای آب دریای سنگیکر با اقتدار 350-400 کیلووات معتدل کار کرده ایستادند. از ده اگریگات عبارت می باشد که هر یک اگریگات آن 500 کیلووات را در بر میگیرد. در برابر بی‌محدودیت استفاده بردن نیروی برق استعمال کنندگان و ساکنان ناحیه‌های منطقه رشت را ضرور است تا برای کم کردن تلفات برق و استفاده صرفه‌کارانه از تکنولوژی کم مصرف استفاده برند، زیرا اجرای این کار به منفعت اقتصادی هر یک خانواده می باشد. ایدگولی محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از منطقه رشت. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.